салом дӯстони азиз, дирӯз лигаи чемпионҳо воқеан таркид. Бозиҳои оташин, ҳиссиёт, натиҷаҳои ғайричашмдош. Ростӣ ин яке аз шабҳои аз ҳама пурэнергияи тамоми мавсим буд. Имрӯз мо фақат дар бораи бозиҳои калон гап мезанем, ҳамон бозиҳое ки дар онҳо воқеан футбол дар сатҳи баланд буд. Боқимонда воқеаҳоро мисли ҳамеша мо дар канали Телеграма муҳокима мекунем. Онҷо ба ҳар ҳол метавонед тамоми эфирҳои лигаи чемпионҳоро тамошо кунед бо сифати хуб ва бо шаҳри зиндаи худи ман. Ҳамчунин пеш аз ҳар як бозӣ ман дар Телеграм прогноз мегузорам пеш аз садои свисток, то шумо ҳам аз ҳама бидонед ки чӣ интизор шудан лозим аст аз бозиҳо. Ва дар ҳамин видео ман як бар як дар бораи ҳар як бозии асосӣ ҳарф мезанам, ки ҳайратовар буд, ки ноумед кард ва чаро ҳамаи чиз ҳамин тавр шуд. Пас худро омода кунед, мо шурӯъ мекунем. Таҳлили шаби аз ҳама гарм дар лигаи чемпионҳо. Бародарон, росташро гӯем, Барселона ин ғалабаро ҳаққонӣ гирифт, вале намешавад гуфт ки Олимпиакос баъд бозӣ кард. То он даме ки як бозингари онҳо хориҷ шуд, бозӣ баробар мерафт. Юнониҳо хеле тартибнок буданд, ба хубӣ муҳофизат мекарданд ва дар баъзе лаҳзаҳо ҳатто ба Барса фишор оварданд. Каталониҳо албатта бештар тӯбро идора мекарданд, бештар ҳамла мекарданд, вале Олимпиакос ҳам беҷавоб наимонд, сабр мекард ва интизори лаҳзаҳои хуб буд. Аммо вақте ки як бозингарашон корти сурх гирифт, ҳамаи чиз чапа шуд. Дар чунин сатҳ бо як бозингари камтар бозӣ кардан аз ҷиҳати тактикӣ худкушӣ аст. Баъди ин Барса пурра озодӣ гирифт, фишорро зиёд кард ва бозӣ ба як тараф гузашт. Ҳамин ҷо ҳамон лаҳзаи калидӣ буд ки бозӣ тағйир ёфт. Аммо ростӣ ҳатто пеш аз хориҷам Барса бартарӣ дошт. Дастаи Флик бисёр беҳтар ташкил ёфтааст. Ҳар чиз дар ҷои аст. Вақте тӯбро аз даст медиҳанд, фавран ба прессинг мегузаранд. Бозингарон наздик меистанд ва ҳама мефаҳманд ки вазифаашон чист. ва ҷононам акнун бе ягон тарс бозӣ мекунанд. Ламин Ямал ҳамла мекунад, дриблинг дорад, масъулият мегирад. Бо ӯ Барса дигар хел нафас мекашад, зинда менамояд. нигоҳ накарда ба оне ки динашаб бисёр ҳолатҳоро вайрон кард. Решфорд бошад дар ин системаи нав нақши калидӣ дорад. ӯ на танҳо гол мезанад, балки фазо мекушояд, муҳофизонро ба худ ҷалб мекунад, ба дигарон ҷой медиҳад. бо ӯ Барса зудтар аз дифоъ ба ҳамла мегузарад. қаблан ба онҳо суръати қарор намерасид, ҳоло бошад ҳамин чиз омад. Аммо қаҳрамони ҳақиқии ин шаб албатта ки Фермин Лопес буд. ӯ бозие кард ки касе интизор надошт. Як сол пеш ӯ танҳо умедбахш буд, ҳоло бошад бозингари асосист. Хетрики ӯ нишон дод ки чӣ қадар таҷриба гирифтааст. вақте дурустро меёбад, оромона қарор мегирад ва сахт бозӣ мекунад. ӯ хашм дорад, ҳаракати зиёд дорад, мубориза мебарад, бо ҳардуи пояш зарба мезанад ва ҳамчунин гол. Шояд мисли Дани Олмо он қадар нозук набошад, вале дар прессинг ва ҳаракат ҷолибтар аст. ва акнун савол ин аст, ба Олмо баъди ҷароҳат чӣ мешавад? Зеро бо чунин формае ки Фермин дорад, ӯро аз ҳаят баровардан маъное надорад. ё Олмо бояд бозии кайҳонӣ нишон диҳад, ё Фермин ин рақобатро ба нафи худ мебандад. ҳоло ҳамаи чиз на ба ном, балки ба ҳолати бозингар вобаста аст. Кӣ фикр мекард ки Фермин дар як мавсим чунин боло меравад? ӯ дигар ҷавончаи Ламасия нест, ки бозингари ҳақиқист, ки натиҷа меорад ва инро бе ҳаяҷон, бе садо мекунад. Оромона меояд ва кори худро мекунад. ин хислати бозингари калон аст. дар умум бо Флик Барса дигар намондааст ҳамон тими кӯҳнаи тики-така. ҳоло онҳо бозии амалӣ доранд, тез, рост, бидуни зиёдатӣ. ҳадаф як тос гол, ҳатто вақте ки пешанд боз мехоҳанд зиёдтар гол зананд. ин хислати мураббии немисӣ аст. кор то охир. Педри боз ҳам маркази бозӣ буд. ӯ на ҳамеша дида мешавад, вале бе ӯ система намеҷунбад. Кубарси ором ва боэътимод. ин на танҳо ҷавонон барои таҷрибаанд, онҳо қисмати муҳими даста аллакай шуданд. аммо Олимпиакос баъди корт ҳама чизро гум кард. дифоъ кушода шуд, фишор шикаст ва дигар нигоҳ доштан номумкин буд. Барса инро ҳис кард ва аз ҳар як имконият истифода бурд. яке аз чизҳои асосӣ истифодаи ҳар як фурсат. дар ин бозӣ қариб дар ҳамлаи Барса ҳар як ҳамлаи Барса ба гол табдил меёфт. дар чанд бозии гузашта ҳамин чиз набуд. лаҳза зиёд буд, аммо натиҷа кам. ҳоло бошад баръакс, ҳар ҳамла хатарнок буд. ин натиҷаи кори Флик аст. ӯ маҷбур кард ки бозингарон зуд фикр кунанд ва зуд амал кунанд. аз ҷиҳати рӯям ин ғалаба хеле муҳим буд. пас аз 2-3 натиҷаи нохуш даста боз боварӣ гирифт. пеш аз Эл Классико ҳамин чиз лозим буд, вале бояд фаҳмид ки ҳисоби 6-1 ин натиҷаи омехтаи бисёр омилҳост. агар корти сурх намешуд, бозӣ шояд баробартар мешуд. ин натиҷа аз се чиз омад. аввал нақша
тамошаи Флик дуруст кор кард. Дуюм, интизоми рақиб баъди хориҷ шикаст. Сеюм, бозингарони Барса бо таҷриба ва оромӣ кори худро карданд. Ҳамин омилҳо сабаб шуданд, ки ҳисоб ин қадар калон шавад. Барса нишон дод, ки ҳайат амиқ дорад, система дорад ва вақте ки озодӣ медиҳӣ ба онҳо, рақибро титу пора мекунанд. Агар оромона бингарем, ин танҳо як ғалаба нест. Ин нишон дод, ки даста ба сатҳи дигар гузаштааст. Барса боз худро ёфт ва Олимпиакос танҳо қурбонии як лаҳзаи нохуш шуд. Аммо ин аст футбол, як лаҳза кифоя аст, то ҳамаи чиз дигар шавад. Дӯстон, имрӯз низ давоми Лигаи Чемпионҳо мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад, ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промои махсус тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин депозити худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Ин бозӣ танҳо як рақобат набуд, ин нишондиҳандаи қувва буд. ПСЖ ба Ливеркузен омад ва мизбонро бо ҳисоби 7-2 мағлуб кард. Вале ин на танҳо пирӯзӣ, ин нишон дод, ки дастаи Луис Энрике ҳоло ба сатҳи нав расидааст, бо система, бо характер ва бо оромии воқеӣ. Аз дақиқаҳои аввал маълум буд, ки ПСЖ мехоҳад темпро идора кунад. Ливеркузен кӯшиш мекард, ки мисли ҳамеша тӯбро назорат кунад, пасҳои кӯтоҳ диҳад, аз марказ бозиро оғоз кунад, вале французҳо онҳоро нафасгир карданд. Прессинги баланд, ҳаракати тез ва фишори доимӣ ПСЖ намегузошт, ки рақиб ҳатто сари тӯб нигоҳ кунад. Пас аз голи аввал, ки зуд зада шуд, ҳисси бартарӣ пурра ба дасти меҳмонон гузашт. Барои Ливеркузен ин на танҳо талафи як гол буд, балки шикасти равонӣ. Дастаи мизбон кӯшиш мекард ором шавад, вале пас аз чанд дақиқа ҳамаи чиз тағйир ёфт. Капитан Роберт Андрих барои бозии сахт корти сурх гирифт. баъди ин маркази майдон холӣ монд ва Ливеркузен дигар тавони посух надошт. Аммо баъди чанд дақиқа вазъият боз тағйир ёфт. ҳимоятгари ПСЖ Илияс Забарни корти сурх гирифт ва бозӣ ба шакли 10-10 идома ёфт. ба назар чунин менамуд, ки вазъият барои мизбон баробар шуд, вале не, баръакс. Ин лаҳза нишон дод, ки кадом даста ҳақиқатан медонад чӣ гуна дар чунин шароит бозӣ кунад. ПСЖ ягон дақиқаам оҳиста нашуд. Луис Энрике ҳатто як зарра тарс надошт. ӯ ба шогирдонаш гуфт, ки ҳамон тавр фишорро идома диҳанд ва ин натиҷа дод. Французҳо бо он ки як бозингар камтар доштанд, бозам темпро идора мекарданд, ҳамла мекарданд ва ҳамаи чиз зери назорат доштанд. Дар ҳамин вақт Ливеркузен пурра дар ҳолати сардаргум монд. ба ҷои истифодаи имконият, ки рақиб ҳам бо 10 нафар аст, онҳо бозам оромтар шуданд. ҳеҷ идеяи нав набуд. ҳаракат суст шуд ва ҳамон фишор онҳоро шикаст дод. Бозингари асосии шаб Дезире Дуэ. ӯ ҳамагӣ 19 сола аст, вале мисли каси калон бозӣ кард. 2 гол, коркарди дуруст, бозии ором ва боэътимод. ӯ на танҳо гол мезад, балки маркази бозиро идора мекард. Наздаш Хивча Кварацхелия беҳтарин бозӣ кард. Як гол зад, 2 ҳолати хатарнок сохт ва флангро пурра идора намуд. ҳамин ҷавонон нишон доданд, ки ПСЖ дигар ба номҳои калон вобаста нест. ин дастаи воқеии система аст, на дастаи ситораҳо. имрӯз ПСЖ мисли дастаи баркамол бозӣ мекунад. шитоб надорад, вале ҳеҷ гоҳ намеистад. онҳо ҳамла мекунанд, вале ҳамеша зери назорат. ҳатто вақте бо 10 нафар мондан, аз Ливеркузен боэътимодтар менамуданд. ин фарқияти асосӣ аст. Масъала на техника, балки психология. Ливеркузен бошад пас аз хориҷи Андрих комилан пошид. онҳо дигар натавонистанд бозиро идора кунанд. марказ холӣ монд, флангҳо кушода шуданд ва ҳар як хато ба ҳолати хатарнок табдил ёфт. ҳатто вақте ки Забарни хориҷ шуд, ПСЖ шаклашро гум накард, гӯё ягон чиз тағйир наёфтааст. ягона имкони Ливеркузен чӣ буд? Албатта ки пеналти буд, аммо онро аз даст додан ва ҳамин лаҳза ба назар раст, ки рӯҳияи даста пурра шикаст. аз он ҷо бозӣ тамом шуд. ПСЖ ҳис кард, ки рақиб дигар ба худ бовар надорад ва бераҳм давом дод. ҳисоби 7-2 танҳо рақам нест, ин фарқияти сатҳ, таҷриба ва тафаккур аст. ПСЖ медонад, ки чӣ гуна дар ҳар як вазъият бозӣ кунад. Ливеркузен ҳоло танҳо меомӯзад. пас аз бозӣ Луис Энрике оромона гуфт: вақте як бозингарро аз даст медиҳем, худро аз даст намедиҳем. мо бояд ҳамон тими худамон бимонем. ва дақиқан ҳамин чизро даста дар майдон нишон дод. ПСЖ дигар ҳамон клуби пур аз хаос нест. ин як мошини ором ва хунсард аст, ки медонад чӣ мехоҳад. барои Ливеркузен бошад ин бохт дарднок аст, вале лозим. баъзан танҳо чунин шикастҳо нишон медиҳанд, ки даста дар
дар ҳақиқат дар куҷо қарор дорад? ПСЖ бошад ин шаб як паёми возеҳ фиристод. Онҳо дигар наметарсанд аз фишор, онҳо худашон фишор месозанд. Манчестер Сити боз нишон дод ки чаро имрӯз онҳоро дастаи боэътимодтарин дар Аврупо мешуморанд. Ғалабаи ором ва мутмаин бо ҳисоби 2-0 бар Виларреал ин танҳо се хол нест. Ин боз як ёдрасӣ барои ҳама аст ки мошини Пеп Гвардиола то ҳол бо ҳамон дақиқӣ кор мекунад, ҳатто вақте баъзе порчаҳо иваз мешаванд. Эрлинг Холланд боз кори худро кард. Ӯ боз як гол зад ва ин аллакай 12-умин бозии пай дар пай аст ки ӯ барои клуб ва мунтахаб гол мезанад. Ин дигар одат шудааст, вале одате ки рақибонро метарсонад. Ҳар боре ки ӯ ба майдон мебарояд, ту медонӣ ки гол дер ё зуд меояд. Ӯ метавонад якчанд дақиқа дар соя бошад, вале дар лаҳзаи зарурӣ фарқият месозад. 53 гол дар Лигаи Чемпионҳо дар чунин синни сол, ин рақамҳо гӯё паём ба тамоми Аврупост. Ман ҳанӯз сар накардам. Аммо Сити танҳо Холланд нест. Ин пеш аз ҳама система аст дастае ки ҳар бозингар медонад чӣ кор кунад. Ҳатто беродре ки аз сабаби ҷароҳат набуд, онҳо ҳамон қадар устувор намуданд. Нико Гонсалес ӯро иваз кард ва то лаҳзаи осеб диданаш дар маркази майдон кори хуб идора намуд. Гӯё солҳо дар он мавқеъ бозӣ кардааст ва Бернардо Силва ки боз як бор муҳаррики даста шуд, мисли ҳамеша дар ҳамаи ҷо ҳузур дошт. Голи ӯ мукофоти кори сабурона ва доимӣ буд. Пеп боз як бор нишон дод ки чӣ тавр метавонад бо оромӣ энергияи дастаашро назорат кунад. Дар қисми аввал ҳеҷ штоб, ҳеҷ хатар, ҳамаи чиз зери назорат. Дар қисми дуюм идоракунии темп, ивазкуниҳои дуруст, ҳеҷ воимат. Ҳатто вақте Виларреал дар охир фишор дод ва чанд ҳолати хатарнок сохт, Гвардиола ҳеҷ чизро дигар накард. Ӯ танҳо ишора кард сохторро нигоҳ доред ва ҳамин кофӣ буд. Агар амиқтар niгарем, ин ғалаба боз як мисоли он аст ки чӣ тавр Сити ба ҳар як вазъият мутобиқ мешавад. Ин даста аз ҳеҷ як бозингар вобаста нест. Агар Родри набошад, Пеп системаеро каме тағйир медиҳад, вале раванд ҳамон мемонад. Ҳама кор мекунад. Ин дигар на танҳо услуб аст, ин одати бурдан аст. Виларреал бошад дар баъзе қисмҳои бозӣ кӯшиш кард ки камбек кунад, хусусан дар 20 дақиқаи охир вақте фишор дод, зарба зад, имконият сохт, вале ин бештар эҳсосӣ буд, на системавӣ. Онҳо бо эҳсос бозӣ карданд, на бо нақша, вале бар зидди Сити ин кор намекунад. Дастаи Гвардиола метавонад чунин фишорҳоро сабр кунад, бозиро ором созад ва боз тӯбро ба дасти худ гирад, мисли чизе ки нашуда бошад. Фарқи байни ин ду даста дар ҳамин ҷузъиёт дида мешавад. Сити бо автоматизм бозӣ мекунад, ҳар чиз мисли соат кор мекунад. Виларреал бошад бештар ба рӯҳия такя дошт. Англисо бозиро пешбинӣ мекунанд, испаниё танҳо посух медиҳанд ва дар сатҳи Лигаи Чемпионҳо ин фарқ ҳамаи чизро ҳал мекунад. Аз ҳама бештар он чиз ҳайратовар буд ки чӣ қадар ором Сити худро дар меҳмонӣ ҳис мекард. Ин аввалин ғалабаи берунаи онҳо дар Лигаи Чемпионҳо пас аз як сол аст, вале чӣ гуна ғалаба бе саросемагӣ, бо боварӣ ки гӯё дар хонаи худ бозӣ мекарда бошанд. Онҳо фақат суръатро идора карданд ва бозиро гирифтанд. Гвардиола дигар кӯшиш намекунад ки идеалӣ бозӣ кунад. Ӯ тавозунро меҷӯяд ва ҳоло дастааш ҳамаро дорад: устуворӣ, ҳайати амиқ ва бозингароне ки фалсафаи ӯро бе сухан мефаҳманд. Холланд гол мезанад, Бернардо ва Луис бозиро идора мекунанд ва дигарон оромона кори худро иҷро мекунанд. Ҳеҷ ғавғо, ҳеҷ стресс. Барои Виларреал ин бохт на фоҷиа аст, балки нишондиҳанда. Онҳо дастаи хубам бародарон, вале барои рақобат бо чунин Сити ба онҳо лозим аст ки тартиб ва сабри бештар дошта бошанд. Зебо бозӣ кардан хуб аст, вале барои пирӯз шудан танҳо ҳавас кофӣ нест. Манчестер Сити боз исбот кард ки онҳо танҳо довталаб нестанд, онҳо намунаи оромӣ, устуворӣ ва қобилияти бурдан бидуни садо. Ин даста метавонад баъд бозӣ кунад, вале ғолиб шавад, зери фишор бошад, вале назоратро аз даст надиҳад. Ва то даме ки Холланд гол мезанад, Бернардо бозиро медавонад ва Пеп лабханд мезанад, тамоми Аврупо боз бо як эҳсос менигарад: Сити боз барои ғалаба баргаштааст. Бародарон, Арсенал нишон дод ки чаро имрӯз ӯро яке аз беҳтарин дастҳо дар Аврупо мешуморанд. Ғалабаи 4-0 бар Атлетико ин на танҳо ҳисоб аст, ин нишон медиҳад ки даста зирак шудааст, боварӣ дорад ва хуб мефаҳмад ки чӣ тавр бояд пирӯз шавад. Атлетико дастае аст ки одатан бо чунин ҳисоб бохт намекунад, вале дар ин бозӣ онҳо дигар наметавонистанд суръати Арсеналро нигоҳ доранд. Аз дақиқаҳои аввал дида мешуд ки Арсенал мехоҳад идора кунад. Онҳо бо прессинги баланд бозӣ карданд, бо пасҳои зуд ва ҳаракати зиёд. Атлетико кӯшиш мекард ки
аз зери фишор барояд, вале наметавонист. Арсенал тамоми майдонро назорат мекард, фишорро нигоҳ медошт ва намегузошт ки рақиб ба бозии худ дарояд. 3 гол аз 4 то аз стандартҳо зада шуд. Ин нишон медиҳад ки Артета чӣ қадар ба ҷузъиёти бозӣ аҳамият медиҳад. Ӯ медонад ки дар Лигаи Чемпионҳо ҳар як зарбаи стандартӣ метавонад бозиро ҳал кунад. Деклан Райс паси хуб дод, Габриэл аз ҳаво зарба зад. Ҳамаи чиз аз рӯи нақша рафт. Баъди танаффус Арсенал бозам беҳтар шуд. Пеш аз он бозӣ танг ва зич буд, аммо дар қисми дуюм онҳо бозиро кушоданд. Ҳаракат байни хато зиёд шуд, флангҳо тез кор карданд ва Атлетико дигар дарёл намекард. Мартинелли ва Гёкерес доимо фишор меоварданд ва як лаҳзаам сус намешуданд. қаҳрамони асосии ин шаб Виктор Гёкереш буд. Пештар бисёриҳо мегуфтанд ки ӯ ба сатҳи Арсенал намерасад, ки ин трансфер хатарнок аст, вале ҳамин бозӣ ҷавоб ба ҳама буд. Ӯ 2 гол зад, вале муҳимаш чӣ гуна бозӣ кард. Ӯ доим ҳаракат мекард, ҷой мекушод, фишор медод. Ҳамаи чиз ба Арсенал дар ҳамла кӯмак кард. Ва худи Артета баъди бозӣ гуфт ки ин танҳо оғози роҳи бузурги ӯст. Габриэл Магалиаш низ як бозии олӣ гузаронд. Ӯ ҳам гол зад, ҳам дар дифоъ роҳбар буд. Бо ӯ Арсенал метавонист дифоъро боло барад ва худаш фишор диҳад. Ӯ ором буд, бо эътимод, бех хато. Ҳамин чиз фарқият байни ӯ ва дигарон аст. Дифоъи даста умуман кори хуб кард. Онҳо на танҳо муҳофизат мекарданд, балки ҳамлаҳоро оғоз мекарданд. Рая баъди хато дар оғози бозӣ худро ҷамъ кард ва бо эътимод бозӣ кард. Салиба ва Тимбер муҳофизати қавӣ карданд. Сёрлот натавонист ягон кор кунад ва ҷавони Луис Скелли аҷиб буд. Ӯ бо ҷасорат бозӣ кард, бетарс. Як давиши ӯ сабаби дуввумин гол шуд. Барои бозингари ҷавон чунин бозӣ кори калон аст. Дар маркази майдон Деклан Райс бозам нишон дод ки на танҳо муҳофиз, балки роҳбари бозӣ аст. Ҳамаи пасҳои калидӣ аз ӯ сар шуданд. Субмеде низ хуб бозӣ кард, марказро назорат намуд, ҳатто бо корти зард оромона бозиро идора кард. Эзе бошад каме аз ритм баромад. Кӯшиш мекард, вале он сатҳро нишон дода натавонист. Боз як чиз равшан буд, бардорон. Арсенал ором бозӣ мекунад, ҳеҷ штоб надорад, бе паника. Ҳатто вақте ки рақиб фишор медиҳад, онҳо назоратро аз даст намедиҳанд. Ин ҳама натиҷаи кори Артета аст. Системаи ӯ мисли соат кор мекунад. Ҳар бозингар медонад ки чӣ кор кунад ва дар куҷо бояд бошад. Ин дигар он Арсенали ҷавон нест ки танҳо мехоҳад зебо бозӣ кунад. Ин дастае аст ки медонад чӣ тавр ғалаба гирад. Атлетико бошад бо сабқи кӯҳнаи худ бозӣ кард, эҳтиёткорона ва бидуни хавф, вале бар зидди чунин рақиб ин дигар кор намекунад. Онҳо талош карданд, вале на суръат доштанд, на ҷасорат. Футболи эҳтиёткорона дар сатҳи Лигаи Чемпионҳо дигар натиҷа намедиҳад. Агар бо назари васеъ нигарем, ин бозӣ нишон дод ки Арсенал чӣ қадар рушд кардааст. Пештар онҳо бозии зебо доштанд, вале ноустувор буданд. Ҳоло бошад дастаи баркамоланд, ҳисобгарона, ором, вале ҳамон вақт ҳамлакунанда. онҳо ҳар дастаи испаниро метавонанд мағлуб кунанд ва ин аломати воқеаи қавӣ шудан аст. Артета тавонист аз дастаи ҷавон як системае созад ки ҳамаш дақиқ кор мекунад. Гёкереш дубора боварӣ ёфт, Габриэл роҳбари ҳақиқӣ шуд, Райс маркази ҳамаи корҳо ва ҳатто бе номҳои калон мисли Эдегор ё Жезус Арсенал устувор ва тавоно менамояд. Ин нишон медиҳад ки онҳо ниҳоят ҳайати пурқувват ва устувор доранд. Ин ғалаба танҳо боз як натиҷа нест. Ин паёми равшан ба тамоми Аврупост. Арсенал омода аст. Онҳо дигар танҳо бозӣ намекунанд, онҳо медонанд ки чӣ тавр ғолиб бароянд. ба ҳамин тамом. боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шударо аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.